лоиҳаи сека бо буҷаи умумии 6.8 миллион евро бо мақсади мусоидат ба тавозуни устувори энергетикӣ дар минтақаи Осиёи Марказӣ мутобиқи таҷрибаҳои беҳтарини Иттиҳоди Аврупо амалӣ мешавад. Мизи мудавваре ки баргузор шуд, якчанд ҳадафҳоро дар бар гирифт. Ин пеш аз ҳама ифтитоҳи расмии лоиҳаи мазкур, ҳамчунин мусоидат ба мубоҳисаҳои коршиносон ва фароҳам овардани платформа барои муколамаи пурмазмун ва самаранок оид ба рушди устувори энергетика ва робитаҳои устувори энергетикӣ дар Осиёи Марказӣ буд. Муовини директори генералӣ оид ба шарикии байналмилалӣ Комиссияи Аврупо Мариетта Ягер дар сухани ифтитоҳии худ қайд намуд, ки лоиҳаи мазкур дар 3 марҳила амалӣ шуда аз рӯи созишномаи сабзи аврупоӣ ва стратегияи нави Иттиҳоди Аврупо барои Осиёи Марказӣ роҳандозӣ шудааст. It is about the sustainable energy in Central Asia. имрӯз ман шарафи эълони оғози лоиҳаи СЕКА-ро доштам. Сухан оиди энергетикаи устувор дар Осиёи Марказӣ, ҳамгироӣ, ҳамкорӣ ва он чизест, ки мо онро аҳдномаи сабз меномем, меравад, то бештар манбаъҳои барқароршаванда ва самаранокии захираҳои нерӯро ба тавозуни энергетикӣ ҳамроҳ кунанд. мо аз вазъ дар ин ҷо огоҳ ҳастем ва бо вуҷуди ин Иттиҳоди Аврупо тасмим гирифт, ки бо ин лоиҳаи минтақавӣ қариб 7 миллион евро сармоягузорӣ фароҳам оварад. Он на танҳо як ҷузъи минтақавӣ, ташаббуси тими Аврупо барои занҷираи захираҳои об, энергетика ва тағйирёбии иқлим, балки ҳамчунин кӯшишҳои дуҷонибаи моро бо ҳамаи 5 кишвари шарик дар Осиёи Марказӣ пурра менамояд. Масалан, бо иловаи 15 миллион евро кӯмаки дуҷонибае, ки мо ба Тоҷикистон пешкаш менамоем, ин лоиҳаи иловагии СЕКА ва захираҳое, ки мо сармоягузорӣ мекунем, кӯшишҳои моро дар Осиёи Марказӣ пурра хоҳанд кард. иттиҳоди Аврупо гузариши сабз ва рақамикунониро дар сатҳи ҷаҳонӣ пеш мебарад. Кишварҳои Осиёи Марказӣ аз ҷиҳати захираҳои обӣ ва энергетикии худ хеле вобастаанд. Дар мизи мудаввар намояндагони сохторҳои давлатӣ ва коршиносони соҳаҳои энергетика аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо ширкат доштанд. Ҳуҷҷати охирин ба таври махсус ӯҳдадор мешавад, ки иқтидори шамолӣ, офтобӣ ва гидроэнергетикии минтақа тавассути мусоидат барои ноил шудан ба ҳадафҳои иқлимӣ, инчунин фароҳам овардани ҷойҳои корӣ ва имкониятҳои тиҷоратӣ таъмин намояд. Дар ин нишаст Тоҷикистонро муовини якуми Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Умарзода Улуғбек Хоҷа муаррифӣ намуд. масъалаи сарфаҷӯӣ ва самаранокии энергия имрӯз яке аз мушкилиҳое ҳаст, ки ин тамоми ҷаҳонро дар бар мегирад ва аз он ҷумла Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дорои иқтидорҳои бузурги энергетикии худро дорад, яъне энергетикаи барқароршавандаи энергия ба ҳисоб меравад. Бар ҳамин хотир имрӯз мо вобаста ба самаранок истифода бурдани ҳамин самт нақшаи чорабинии худро таризӣ намудаем ва имрӯз мо аз рӯи таҳлилҳое ки вуҷуд дорад 40% энергияе ки имрӯз истифода мешавад, ин ба бахши манзилии хоҷагӣ, манзили коммуналӣ вобастагӣ дорад. Барои ин сарфа кардани яъне энергия дар ин соҳа метавонад барои пешрафти иқтисодиёти мамлакат як заминаи хоси худро гузорад. Албатта дар доираи ин барнома ҳамаи он намудҳои энергие ки имрӯз коркард мешавад дар ҷаҳон, аз рӯи таҷрибаҳои пешрафтаи ҷаҳон, истифодаи дурусти он дар минтақаҳои муайян мавриди омӯзиш қарор дода мешавад. Чунки имрӯз манбаъҳои истифодабарии энергия хеле зиёд ҳастанд ва ҳар як сарчашмаи энергие ки ҳаст дар минтақае ки ба ҳамон хос аст ва муносиб истифода бурда мешавад. Аз он ҷумла дар соҳаи сохмон ҳам нест, яъне манбаъҳои алтернативӣ дар соҳаи сохмон яъне имрӯз баррасӣ карда мешавад ва он манбаъҳое ки имрӯз аз нуқтаи назари экспертҳои ҷаҳонӣ, яъне самаранокии он ба як индикатори муайян я нишондоди муайянро дора гашта, дар доираи ҳамон истифода бари он мен ба тавсия дода мешавад. барномаи дастгирии Иттиҳоди Аврупо вобаста ба масъалаи алоқаи устувори энергетикӣ дар Осиёи Марказӣ бо мақсади расидан ба иқтисодиёти сабз пиёда мешавад. Ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи иқтисодиёти сабзро қабул намуд. Аз ҷумла стратегияи рушди сохтмон дар заминаи он яке аз масъалаҳои асосӣ ин сарфанокии энергия аз ҷумла дар сохтмон ба ҳисоб меравад. Аз ҷониби гурӯҳи экспертӣ давоми 4 сол самтҳои ҳамоҳангии масъала дар байни давлатҳои Осиёи Марказӣ маврид
мавриди омӯзиш қарор дода шуда барномаҳои ҷудогона вобаста ба дастгирии соҳа кор кард мешавад. Аз ҷониби иттиҳоди Аврупо барои расидан ба мақсадҳое ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гирифтааст, дастгирии молиявӣ ва техникӣ ба анҷом расонида мешавад, зеро иттиҳоди Аврупо бузургтарин сармоягузор дар ҷаҳон аст. Хотиррасон бояд шуд ки дар Самарқанд 3 мавзӯъ ҳамбастагии рақамӣ, нақлиётӣ ва энергетикӣ баррасӣ шуд. Гузориши Муҳаббат Муродова ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар аз шаҳри Самарқанд.